акнун мебинем тинҷӣ ободӣ шуд Сурия. оё давлати Тоҷикистон қабул мекунад давлати муҷоҳидонро, давлати нави Сурияро? нигоҳ мекунем ба дигар давлатҳо, арабо, баъзе давлатҳои арабо уже қабул карданд, уже ҳамкорӣ мекунанд, посольство шуданд, Турсия омада рафт, Британия, давлатҳои Европа омада рафтанд, қабул карданд. ва мегузарем он гуфт ки барои восстановлени шаҳр пул ҷудо карда мешавад. Америка гуфт мо дида мебароем аз группи террористики группа инро мебарорем. Россия бошад ҳеҷ ки вай напурсида худаш эъломи Сурияро дар зин пафта яктарафа гем қабул кард, давлати муҷоҳидонро яктарафа қабул кард ва як рӯз бегем иваз шуд. ваҳоле ин чизи муҳим аст ки Сурия қабул накард аз ҳукумати Русияро, на посольствеша, на эъломеша, ягон чизша қабул накард, валекин Русия яктарафа қабул кард давлати муҷоҳидинро. ман фикр мекунам Тоҷикистон как милники чихегем мутмаин бошад ки ҳукумати Тоҷикистон ҳам қабул мекунад, зеро ки ин хеле дахолат дорад аз сиёсати Русия. қабул мекунад давлати Толибонро ҳам қабул мекунад, ба фикрам қабул кард, ҳамкорӣ карда истодааст ва давлати муҷоҳидинро ҳам дар Сурия қабул мекунад. барои ҳамин озодона шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд ба Сурия сафар кунанд, биёянд. иншоалло ки тинҷӣ ободӣ даъват мекунем, кӯмак мекунем, касе агар роҳашро надонад роҳнамоӣ мекунем. бовар кунед гул бар ин шукуфта истодааст Сурия. ман даромадам, бовар кунед, бо чашми худам бовар намекунам ки Сурия чӣ хелин шукуфта истодааст. вақте ки дар берун хабарҳои Сурияро гӯш мекунед, бовар кунед тамоман дар ин ҷо дигар аст. ман омадам нигоҳ мекунам бо чашми худ, тамоман дигар аст. озодӣ, лаззати озодиро дар ин ҷо мечашед. бовар кунед хеле он чӣ ки дар ахборот ҳасту асл ҳаст дигар аст.